аста. Комрон Дулан ҷабиё. Дулан. Дар сартирошони ма сесума партофте тангагӣ. Ҷабиё. Дулан. Коко. Чочик бинак. Зинда боши ака. Ин кори ҳар динамея ман мекунамаш. Сараввал айнуми худам худам хидмат. Ба туи худам, айнуми хонагиёмон, айнуми хеш таворомон, айнуми ҳамкурсом, айнуми ҳамсинфом, айнуми наи мардам, айнуми ҳамаи наи бародаро, айноми мардуми болои контейнер, болои забор, айноми акаи Собир, ай пишти дарвоза, айноми подписчико, айноми шеф, сутуни хона, криша, обрӯ, нанг, номус, Ҳалими Аюб. Зинда бошед. Зинда бошед, раҳмат ғолиб бошед, саровот бошед. Ҳаматонро дӯст медорум, бародарои азиз. Ягон камбудӣ ай мо боша, ҳазорон бор бахшиш. Ғолиб харчиши. Усмон. Яъне гӯштфурӯшай. Зинда бошед, ҳаматон дӯст медорум, бародарои азиз. Ай мо ягон камбудӣ боша, бахшиш. Чӣ букун бохия бача, чӣ гап? Айну хонагиҳо, айну бобо, айну додарам, айну очам, айну холом, айнуми акаи соҳибназар, тағай лахти ҷигар, айнуми Хуршедшо, айнуми модари Хуршедшо, ки ҳамчун модар медонамаш, холаи Шамбигал, айнуми Саймумин, ҳаматона хидмат табрик муборакбод мегӯм. Бигзорум ки ҳама вақт хушбахт шав, шеф шав. Оина ва лахт мекунам. Ман дигар ягон гап намекунам.